ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамза Чимаев оиди муҳорибаи Арман Царукян ва Дэн Хукер фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои борзро гӯш мекунем. дар сатҳи баланд ҳама ҷангвар барои ту проблема сохта метавонад, аммо агар ки ба сатҳи Арман ва стили ӯ назар кунем, пас ӯ ҳозир дар қуллаи баландии карьераи худ қарор дорад. Хукер бошад қуллаи баландиаш гузаштааст. ман фикр мекунам ки барои Арман ин қадами хуб аст, то ин ки октагонро ҳис кунад ва ғалаба ба даст биёрад. дар ин муҳориба ғолиб шудан дар кор ва баъд мебинем ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ё не. агар муҳорибаи унвонӣ диҳанд, пас барои камарбанд меҷангад, агар надиҳанд, пас ғолиб шуданро идома медиҳад ва баъд онҳо маҷбур мешаванд ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд. аз ҳама асос дар ҳамаи муҳорибаҳо пирӯз шудан аст. ана ҳамон вақт UFC туро рад карда наметавонанд, гуфтааст Чимаев. ҳамчунин ҳамзат илова кард ки дар ин муҳориба дар кунҷи Арман ҳамчун аъзои дастаи ӯ иштирок мекунад. ногуфта намонад ки муҳориба байни Арман Царукян ва Дэн Хукер рӯзи 22 ноябр дар турнир UFC Fight Night дар Қатар баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов дар суханҳои чемпиони вазни худ Мераб Двалишвили ҷавоб дод. ӯ бояд маро шикастан хоҳад ва бояд ки ин суханҳоро гӯяд ва кӯшиш кунад ки ин корро кунад. ӯ наметавонад гӯяд ки ман бо ӯ ҷангидан намехоҳам, ман аз ӯ метарсам ва ба ӯ шанс додан намехоҳам, чунки чемпионҳо ин гуна рафтор намекунанд. ман низ чизе ки хоҳам гуфта метавонам, лекин чӣ тағйир меёбад? ҳама гап зада ва чунин суханҳоро гуфта метавонанд. агар ки аз ман пурсанд ки камарбандро интихоб мекунӣ ё реванш бо Мерабро, пас шояд ки ман зиёдтар қаз гирифтан мехоҳам. мебинем ки баъди муҳорибаҳоямон чӣ гап мешавад. ман моҳи январ ё феврал пеш аз Рамазон баромад кардан мехоҳам ва фарқ надорад ки зидди кӣ. агар UFC муҳориба диҳам, пас ман тайёрам. шояд Мераб баъди муҳориба зидди Пётр Ян танаффус мегирад, чунки ин чорум муҳорибаи ӯ дар соли 2025 мешавад ва ин кори осон нест, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедовро аллакай рӯзи 25 октябр дар турнири UFC 321 муҳориба зидди Марио Баутиста интизор аст. ана Мераб Двалишвилиро бошад рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 323 муҳориба зидди Пётр Ян интизор аст ва агар ки ҳар дуяшон пирӯз шаванд, пас шояд ки UFC реванши онҳоро ташкил кунанд. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия баъди чандин муддати оромӣ боз пайдо шуд ва эълон карда гуфт ки зидди Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. ман бо Ислам Махачев дар қасри сафед ҷангидан мехоҳам. ин яке аз муҳорибаҳои калон дар таърихи UFC мешавад. ҳоло ягон кас барои сеюм камарбанд ҷангидагӣ нест. Ислам дар вазни сабук ҳамаи рақибони худро шикаст дода, ин вазнро барои худ маҳкам кард ва ба вазни дигар баромад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи калон ва хеле ҷалбкунанда мешавад, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Топурия оиди ягон довталаби вазни худ сухан нагуфт ва ӯ ҳоло ҳам зидди Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад ва дар ҳақиқат агар муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд, яке аз бузургтарин муҳорибаҳо шуда метавонад. лекин Махачевро дар пеш муҳорибаи муҳим зидди Ҷек Дела Маддалена интизор аст, ки ин муҳорибаи осон нахоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.